ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб, ҳама каса шербачо хушомадед ба ютуб канали мо. хоб дӯстони азиз, яъне ки имрӯза навор беҳтарин навор шудаги мошинҳои фурӯшӣ фақат Opel Zafiraҳо бо дархости подписчикҳо. касоне ки мошинҳои фурӯшии хона, замин ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан ёки реклама кардан, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 44 44 хулоса суратоша ёки видеоша хати маълумотҳои пурраш роӣ кунед, реклама карда дӯстон фурӯхта медиҳем мошинҳои шуморо. ва дӯстони азиз, касоне ки дар Федератсияи Россия бошед ё ин ки дар киҷое бошед, хулоса телеграм канал кушодаги ҳастем бо номи Насим Теҷе. Телеграм канал силкаш дар таи комментария мондаги. ҳама каса бодорен дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. Раҳмати калом барои дастгиритон. дарси наворро мо сар мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фароводро хоҳон ҳастем дӯстон. дастгирии шумо пешамост. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, ба касоне ки билети донишҷӯӣ дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо бародарамона тавсия медиҳем, яъне ки одами боварда мебошад як то сурати худатонро аз миён боло гирифта равон кунед ва документиро дар WhatsApp-ашон равон кунед. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад ва ба почта қади равонтон мекунад дӯстони азиз. ва шумо метавонед ба ин ҳуҷҷатҳо 1 сол дар Россия бемалол фаъолият кунед. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp-ашон нависед, аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якта хачибек ва якта 05 равон кардаги аз тарафи подписчика ва инҳо реклама мекунем ва баъдан мегузарем ба навори Зафираҳо. ваз 2105 аст дӯстон, соли баромадаш 2007 сол, бензини холӣ қади ҳаракат мекунад, коробкаш механикай, мотор 1.6 литр мошин дар Федератсияи Россия қарор дорад, Владимирский област, город Александров гуфтагай. нарша хулоса 180 000 рубли русиш мегӯяд дӯстон. рақамҳои WhatsApp охириш 2820 марҳамат муроҷиат кунед. Ина мошинча солаш 2007, рулевой гидравлика дора. Нам хеле диска ледни қатӣ дора 4 дига. Дута оинаҳои пеш стеклоподъёмник электронияй, моторш усилинияй барои дрифтоватаи чотка. Хайбот шиша бугум. Монитор дора. пеши мошина задаги пусидаги вапше умуман надора. ина бояд пеш нишон метам парокоша. ҳамаи ҳарда тарафш парокошам хелай. қафош порни усилиния тормозош айчи мошине мондагиан хидмам намедонам, а порниёш ранги С-классов, Е-классов короче. дӯстони азиз, дуюмин эълонамон якта хачибеки фурӯшӣ бо нархи арзон аст. састен бениҳоят тоза, солаш 97 сол, моторш 1.6 инжектор, коробкаш автоматик, мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нарша хулоса дӯстони азиз 38 000 сомониш мега. мотор, коробка хадавои 100%, коробкаш автоматик гуфтем, 4 балони 80% дорад, газу бензин ҳардуш кор мекунад. нархиш 38 мега. аз номи сомонаи мо гап занед, арзон мекунад дӯстони азиз. рақамҳои WhatsApp-аш 965 085 03 20 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори Зафираҳо. ба хотири меҳнати мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Opel Zafira аст дӯстон, соли баромадиш 2007, мотор 1.6 литр, коробкаш механик, бензин ва газ ҳардуш кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, мотор, коробка хадавои 100%, 4 баллони нав дорад, утилизатсия кардаги ҳастай, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола тонировка дорад, номерҳои транзит задаги пусидаги гуфтагие ки умуман надорад. нарша дӯстони азиз 87 000 сомониш мега. 2007 сол, дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. рақамҳо барои тамос 935 54 07 70 қади ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашон аз худашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, мошини навбатимон Зафира ҳастад, 2006 сол, мотор 2 литр, коробкаш автоматик, бензини хулиқади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техника мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пежина, Қурғонтепа. Бензини хулиқади яъне ки ҳаракат мекунад. Нарша дӯстони азиз 75 000 сомониш мегӯяд. Мотор, коробка ходовой 100%, утилизатсия кардагӣ ҳастад ва 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. Нарша 75 мегӯяд. Дӯстони азиз, камтарак савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос 901 71 0071 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Бодорое ки дар комментария Зафира 1 бо нархи арзон гуфтагӣ, марҳамат дӯстони азиз, якта ёфтем, яъне ки 42 000 сомон нархша мегӯяд. 99 солай, газу бензин кор мекунад. Мотор объём 1.6 литрай. Коробкаш механик. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. Нарша дӯстони азиз 42 000 сомониш мегӯяд. Камтаракда, яъне ки савдо дорад. Савдо дар назди ҳамин мошин. Рақамҳо барои тамос 203 50 72 72 қади ба ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстон ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. Ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Раҳмати калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, Зафира 1 ҳаста, яъне ки 2001 сол, мотор объём 1.816 клапана. Коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Хай дар навод дестем ки мисол мошин чӣ қадр худаш тоза хушрӯй. Мотори коробка ходовой 100%. Дӯстони азиз, кондитсионер, печка, мултирул, обогрев сидене, хулоса ҳама наворотҳош кор мекунад. Салоншам тозаҳай. Краска талаб нест. Ягон ҷо гуфтаги сарапина кор надорад. Хоб, нархи мошина дӯстони азиз 59 000 сомониш мегӯяд ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Состоянияш бениҳоят тоза. Рақамҳо барои тамос 016 62 41. Марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, якта Зафираи арзон ёфтем. Бениҳоят арзонай ва состоянияшам хубай гуфтаги. Солаш 1999, мотор объём 1.6 литр, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад ҳардаш. Мошин дар ҳолати хуби техника мебошад. 99 сол ва қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай. 4 баллони нав дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Гуфтем нарша 40 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 901 51 71 55 қади ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Дӯстони азиз, ногуфта намонад ки имрӯз 28 яъне ки январ ҳастай. Агар ки мисол 1-2 рӯз пас тамошо кунед, яъне ки фурӯхтагиш аст. Opel Zafira ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Мошин дар ҳолати хуби техника мебошад. Задагӣ пӯсидагӣ надорад. Краскаш радной хичай. Ҳуҷҷатҳои солона 6 моҳига дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай. Баллонош 100% гуфтагиай. Автопилот дорад. Ходовой тӯбча, дискош R18. Баллони простой дорад. Мотор, коробка 100%. Салонош тозаҳоки чоткай, кандагӣ, даридагӣ вапше надорад. Мотор 2 литрай, яъне ки 2 CPI. Расходаш 10-11 литр дар даруни шаҳр дар 100 километр. Бензин холия, яъне ки газа дидагӣ нест гуфтаги дӯстон. Дар шаҳри Душанбе бо нархи 76 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Opel Zafira ҳастай. Срочна фурӯши 2009 сол. Судишворияш дизелни қади ҳаракат мекунад. Мотор объём 1 литрай. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина бошад 55 000 сомониш мегӯяд. Рақамҳо барои тамос 935 44 25 73. дӯстони азиз, касоне ки Зафираҳои арзон кофтеса бошад, ина марҳамат, Зафираи арзон бо нархи 55 000 сомонӣ 2009 сол. Марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, Opel Zafira ҳастед. Соли баромади 2000 мотор объем 1.6 литр коробкаш механик газу бензин кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 та баллони нав дорад. Мотор коробка ходовой 100%, номерҳои транзит ва қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархша 48 000 сомониш мега. Камтар аз дигар савдо дорад, яъне ки савдо дар назди мошин. Утилизация кардагӣ ҳастаи ҳуҷҷат дорад. Номерҳои транзит гуфтем. Рақамҳо барои тамос 988 87 41 21. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстон. Маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мошини Zafira 2006 сол фурӯхта мешавад бо нархи 78 000 сомонӣ. Мотор объем 1.6 литри, яъне ки твин порти беванус аст. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Бо нархи 78 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мотор коробка ходовой 100%, нашоди документош ҳечи гуфтагӣ нест. 4 та баллони нав дорад. Рақамҳо барои тамос, номерҳои соҳиби мошин 928 44 80 08. Ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бизанед. дӯстони азиз, Opel Zafira ҳастед. Соли баромади 2007, мотор объем 1.8 литр коробкаш механик, сӯзишворияш газу бензин. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Гуфтагӣ ки Zafira пони опсид оригинал шай қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошина 67 000 сомониш мега. Камтар аз дигар, яъне ки савдо дорад. Савдо дар назди ҳамин мошин. 2007 сол гуфтем. Рақамҳо барои тамос, номерҳои соҳиби мошин 927 85 49 94. Ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯширо дошта бошед, ҳатман дар ватсайи мо роҳӣ кунед. Реклама карда фурӯхта медиҳам. Рақами ватсайи мо 911 32 44 44. Ба ҳамин рақамҳо ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар навори имрӯза ин охирин Zafira ҳастад ки 2009 сол мотор объем 1.8 литр коробкаш механик газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 80 000 сомониш мега. Рақамҳо барои тамос, номерҳои дасти соҳиби мошин 931 82 33 99. Ба ҳамин рақамҳо марҳамат дар тамос шавед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Худованд нигаҳбонат бошад. Хайр, то наврӯи оянда зиндаву сарбаланд бошед.